ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Саудо ТЖ мардуми ютуб. Имрӯз 11 январи 2026 сол навори хонаҳои арзон. Агар шумо хонаи арзон гуфтесен, квартираи арзон гуфтесен, пас дар канали Саудо ТЖ числаи 11 навор кем тамошо кунед. баъдан дӯстон барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника чизе ки дорен, хоҳиши реклама кардан дорен, хоҳиши дар кӯтоҳтарин муддат саудо кардан дорен, дар WhatsApp рӯй кунед. Худо хоҳад дар якчанд сайтҳо рекламагузорӣ карда фурӯшам мегузорем. имрӯза наворда ҳастай хонаҳои назди ҳавлигӣ, квартираҳои фурӯшӣ, фермаҳои фурӯшӣ, хулоса ки заминҳои фурӯшӣ дар канали мо имрӯза наворда тамошо кунед. Лайкотона гузорен, дар канали мо подписатсия кунед, дар видео лайк монед, фикротона комментария кунед. чизе дорен рӯй кунед, реклама карда фурӯшам мегузорем. навора бо диққат тамошо кунед. шурӯъ мекунем навора. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул бошад гузарен тамошо кунед. анҷа силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки акаи Нозима тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соғ саломат, пряма Тоҷикистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеҳ Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиону, Гаравти, Ҷиликул. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасона бошад. дӯстон, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ равонкардагӣ. хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки арзиш 90 000 сомонӣ. 90 000 сомонӣ дар ноҳияи Хурусон, ҷамоати Ғалабод, деҳаи Меҳнатобод. 3 дар хона дора, 7 сотиқ замин дора ки бо нархи 90 000 савдош мекунанд. рақамҳои WhatsApp ахириш 97 و 97 занг бизанед. иборат аз 3 ҳуҷра. 3 ҳуҷра мега обши 70 квадратай. хона мега 3 ба 6ай. об свет дора. мактабаш наздикай. хонара ба лои сохтагиай. худи хона ҳамин соли 2025 сол сохта шудагӣ ҳуҷҷатгузорӣ дора. ина марҳамат дӯстон, занг бизанед бо лои девол бардоштагӣ. срочный бад сум дар кор 90 000. и хеле нарху бачаҳо редка мешава. ҳамин лайк поделитсия ва подписатсия бисёр шава, иншоалло ба ҳам хеле наворо зиёд мешавад дӯстон. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дора. шаҳри Ҳисор. ҳолат коробка. метавонен дуҳуҷрага кунен. 49 квадрат. дар ҳолати коробка 230 000 сомонӣ. ҳамин 49 квадрата перегородкаш қатӣ мешава отдельни баня, мешава отдельни ҳоҷатхона кунӣ. майда ҳай кухниш отдельни мешава. 230 49 квадратни метр. боз муомила дора. дом 10 этажа. хонае ки навор кардем дар 8 этаж қарор дора. мактаб, аптека наздик ҳадистон дар пеши мошинбозор, рӯ ба рӯи харбуза, қариби мактаб, стадион, бозор, свет ҳаст, об ҳаст. территорияи харбуза дӯстон ногуфтана мона ки нарх наво гарени қиматай. ҳай шахсият да сум дар кор савдош мекунанд. ин ҳамин доми мо, дар ҳамин доми 10 этажа, хона дар 8 этаж қарор дорад. мегзарем ба сеюмин замини фурӯшӣ равонкардагӣ. замини фурӯшӣ равон кардан ки дар ноҳияи Муъминобод, деҳаи Ахтамобод, болои район дай бачаҳо. 8 сотиқ замин дора. нархаш бо маслиҳат гарени арзоне дӯстон. ҳамин ака мега ки чахчах мекунем, муомила мекунем, иншоалло ягон нарх эҳсос карда мефурӯшем барава. битоно рехтагӣ дохили, яъне ки барои хонаҳо дохилаш пур кардагӣ тайёр бо санг. барои маълумоти бештар занг бизанед. худо хоҳад муомилаи созам карда метаванд. 8 сотиқ замин, нарх бо маслиҳат, ноҳияи Муъминобод, деҳаи Ахтамобод, болои районда қарор дорад. ина дӯстон варианти беҳтарин барои харид кардан
ва хонаи замонавӣ сохтану зиндагии беҳтарин кардан. аз нӯми канали Сауду Теҷе акақати масиҳат карда бигирен. ана ки якта лайк монен, кадоми ҳасти тамошо кесе хушобаҳолот якта лайк монен, дар канал подписа сакнен. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар ҳамин ҳолат қарор дорад. ноҳияи рӯдакӣ поёни мошинбозор 3 дар хона дора, 3 сотиқ замин дора, 310,000 арзиш дора ки бо муомила дора. ҳуҷҷат 100%, телефоншон, ватсапшона мегзорам. хона дар поёни мошинбозор аз шоҳроҳи Бохтар 400 километр дурай. маршруткаҳои 41 ва дусомона ба ноҳияи рӯдакира мия. раҳаш битонаи ду намуди о дора, свет ҳам дора, калидор дора, бания дора, дар дарунаи дарунда қарор дора. дӯстони азиз, ҳамин ҳолат мешавад 310,000 сомон. иншоалло бо ячинемчи муомилатон мекунад. занг бизанен, аз нӯми канали мо салом расонен. дӯстон, чизе ки дорен роҳӣ кунен. худо хоҳад рекламаи фасон мекунем, рафта аз пеш навор мекунем, хонаҳоро савдо мекунем. канали Главни Савдо ТВ. дӯстон, мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигии навбатӣ бениҳоят зур астае ки дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз, шаҳраки Шарора, Ганҷреза қарор дорад. ай ҳамин политехникум дӯстон то Ҳисора ку асфалт кардагӣ, ҳамин тарафу просто мардум намедона нарх наво ку арзонай, ҳамин тарафу гарен тез обод мешавад. кадомитон мегирен оштон шавад. 197,000 сомон муомила дорад. 3.5 сотиқа 2 хонага. калидор, бания дора, обсвет дора, мактаб, аптека наздикай, стяжка кардагӣ, шкатур кардагӣ, паталок часпондагӣ, монтаж кардагӣ, пад шпаклёвка кардагӣ тайёр дӯстон. тирезаҳо часпондагӣ, даро часпондагӣ, калидоршам тиреза дора бачако. ина марамат занг зад пурсоншен. беҳтарин вариант барои харид кардан ва зиндагӣ кардан дӯстон, аз нӯми канали мо муроҷиат карда метавонед. лайкҳои чандима заден? оё лайк монден ё ин ки намонден? як бинен ҳамун ҷои лайка намонда бошен, лайкотона гузорен бачаҳои азиз. мегзарем ба шашумин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ астае ки 60,000 боло ҳай, $7,000 мега, ба курси ҳозира ҳами 70,000 ам намешавад дӯстон. ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, духонага 3 сотиқа, $7,000 обсвет дора, дута времянка дора, ҳуҷҷатҳоша кардан дар кораи о дора, замин қарор дора, поёни Балх гуфтани ҷо дай мега. замин тарафи айнӣ гуфтани ҷо, яъне ки поёни бозори Балх да қарор дорад. обсвет ҳаст, мактаб, масҷид дар наздикии ҳамин замин қарор дора. маршрутка ҳам меравад то ҷоеро ки дар кортонай. 60,000 боло, $7,000, духонага, 3 сотиқи замин бо нархи $7,000. занг бизанен, муомила кунен, бигирен дӯстон. хонаҳо арзонанд, қиматанд. ҳами канали аслии мо Савдо ТВ ҳай. хайра шояд тамошо кунем бачаҳо. Савдо ТВ ҳай. дар оҷа хонаҳоро рафта аз пеш навор мекунем. як дарома бинем. мегзарем ба ҳафтумин фермаи фурӯшӣ. фермаи фурӯшӣ астае ки тақрибан барои 500 моли калони шохдор, 200 та ҷои барои, яъне ки чӣ меган, зимистона болош утеплит кардагӣ, чихеле ки ҳозир мебинен, ана ҳамин ҳолат кардагӣ барои 200 мол ҷои дорад. дӯстон азиз, роста и тарафаш 50 ба 12 ҳай. обши дар 50 сотиқ кардагӣ, 4 дар хона барои зиндагӣ кардан дорад. нарх 1,700,000 сомонӣ. оғули ледни барои 200 мол, паҳмиш 12 ва дарозиш 50 мега. оғули ледни утеплит кардагӣ, оғули зимнӣ барои 200 мол навес ҳам дора ва инчунин барои гусалаҳо низ оғул ва навес кардагӣ 24 соат свет ва об ҳам дорад. отдельно трансформатор дора. ҳуҷҷатҳо ҳамаш ҳастай, қоидавиай кардагӣ, ферма маҳкам гирдаш кардагӣ. барои зиндагӣ 4 дар хона дора, кондитсионер дора, калидор дора, бания дора, ошхона дора, аловхона дора. хулоса барои зиндагӣ шароити беҳтарин дӯстон азиз. ина кадомитон мақсад мол ҳол карданӣ ҳастен, бо бениҳоят варианти зур занг бизанен, ё ки канали Савдо ТВ дороен. ман ҳамин видеора живоиша мондагиам, силкашам мегзорам бачаҳо. оиди ҳамин ферма агар лозим боша, ҳамин таги комментария силка ҳамин
фермара ма главни асосӣ видео кардем бинен. Лайкотона гузорен, дар канал подписаться кунен. Хона, замин чизе дорен рӯй кунен. мо Сауду ТВ, Сауду ТЖ реклама када фурӯшта мегузорем бача азиз. ина дӯстон хона дар нами падез аст, дар шашм падез. мақсади гапам ки хона дар шаҳрай бардорам. дӯстон онаи пушти хона аст. аз ин тараф яъне боз навор кардем. дар ошонаи чорум қарор дорад. манзил макони обод аст инҷа. тамоман яъне ки дилтон дур наравад. бениҳоят ҷои хуб. Бардорҷуну, мо расидем ба манзил. И таги домай. Таги дом аст. Боз бо боло меброем. Баҳ, ҳазор хитом бинем. Рости гап дӯстон, хона дар ошёнаи чорум қарор дорад. Дар чорум ошёна. дӯстон азиз, хонае ки мо таъриф карда омадаем хидди аз шаҳри Кӯлоб то шаҳри Бохтар, яъне то Қурбонтепа. ин хона қарор дорад дар кӯчаи Кайҳонавардон. ҳуҷраи рақами 42 мешавад. бардор азиз, хулоси гап мо дохил мешавем айни ҳол ба даруни хона. бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. хона ҳамин хона аст дӯстон. сараввал ман ба шумо хонаи спальняро нишон медиҳам. инҷа баъд балкон ҳам дорад. хатон бинед дӯстон. ҳуҷра ҳамин ҳуҷра аст. ан ҳамин ҳуҷра дӯстон. ин хонаи спальни. обши бигирем дӯстон, се дар хона дорад. яъне инҷа боз балкон аст. бениҳоят ҷои хуб. қарибӣ дар ҳисоби центр аст ин хона. дар ҳисоби центри ҳамин шаҳри Бохтар қарор дорад. ин инҷаш балкон бардоро. инҷа балкон. кухни. хуб, аз инҷа чӣ намоён мешавад ба мо? дар ин тарафҳо дӯсту азиз, дар ин тараф мактаб ҳаст. мағозаҳо зиёд ҳастанд. ин ҳамҷа қариби сентрай бардоро. ира фаромӯш накунед. хона дар қариби водӣ, дар калсавои Сомонӣ аст бардоро. ира фаромӯш накунед. дӯстон, меравем ба дигар қисмати хона. ман дигар хонаҳоам шумода нишонтон будам. сараввал меҳмонхона аст. хонаи спальни барои фарзандош аст бардоро. хонаро бояд сарошни савдо кардан дар кор бардоро. оз мегзарам ба қисмати меҳмонхона. ҳамаша хушрӯишонтон метавам. зебу озода. дар ин ҷо дӯстон оинаи нилгон. хона падобои кардагӣ, хушрӯяк тайёр. метавонед ки дар омада зиндагӣ кунед дӯстон. камтар яка верандош ба кор дорад. дар ин масъала бояд мо ҳам бигем. боз аз ин тараф тирезаҳо дӯстон пластикаҳои якум сорт. боз дар худаш решетка ҳам дорад, яъне ки защита. хулоси гап бардор азиз, аниқтараш ҳамин хона дар сентри шаҳри Бохтар қарор дорад. дар сентри шаҳри Бохтар қарор дорад. дар ин тараф боз як хонаи хурдакак барои ҳуҷраи кӯдакон. ана ин хонаи дигар. ҷо ҳуҷраи кӯдакон бардор. ин ҳуҷра аст. ҳолат чунин. хуб, дар ин қисмат чӣ аст? дар ин ҷо ҳаммом. инҷа ҳаммоме.
ҳамон ҳоҷатхона санузел нест бардор, иро фаромӯш накунед. ҳамон ҷудо, ҳоҷатхона ҷудо. ана ҷо бошад ҳоҷатхона. шаҳр шарои зиндагӣ дар шаҳр ҳамин гуна мешавад. ҳамон дар бар, ҳоҷатхона дар бар. хулоси гап, марҳамат дӯстон, касе ки агар харидор бошад, анами хона бордору нарх кардан 410,000 сомонӣ. акайни ҳол гуфта истода ами хел. аммо аз номи канали мо агар занг занеш мо боз насиб боша муомилаи хуб мекунад қаттон. хулоси гап дӯстон, ба охири барнома расидем. бошад чунин хонаҳо, бошад чунин квартираҳо, мол маҳсулот техникаҳо, метавонед ки дӯстон дар рақамҳои рӯйнавор буда муроҷиат кунед. мо дар хизмати шумо ҳастем. анам хел илоҷ мекунем ки аз наздик рафта ба навор бигирем, баҳри бинандагон пешкаш кунем.